рӯзи душанбеи 3 апрел фурудгоҳи байналмилалии Душанбе холӣ аз мусофирон буд. масъулони ширкати ҳавоии Сомонер мегӯянд, бино ба барқияи Росавиатсия аз соати 12 шаби 2 апрел иҷрои парвозҳо дар хати сайри Душанбе, Екатеринбург, Иркутск, Қазон, Краснодар, Санкт-Петербург, Сочи ва баръакс аз ин шаҳрҳо ба Душанбе ва ҳамчунин хатсайрҳои Хуҷанд, Қазон, Санкт-Петербург ва баръакс ба Хуҷанд манъ шудаанд. ба дунболи шиддат гирифтани баҳсҳои ҳавоӣ миёни Тоҷикистон ва Русия ва лағви парвозҳо дар чанд масир миёни ин ду кишвар, гурӯҳ мусофирон ба марказҳои фурӯши чипта омада билетҳои худро бозпас медиҳанд ва ин амр на танҳо барои мусофирон мушкил эҷод мекунад, балки барои марказҳои билетфурӯшӣ низ мушкил эҷод кардааст. марказҳои фурӯши чиптаҳои ҳавопаймоҳо дар шаҳри Душанбе мегӯянд, ду рӯзи ахир шумораи бузурги мусофирон маъмулан субҳи барвақт ба онҳо муроҷиат мекунанд, ки пули чиптаҳояшонро бозпас бигиранд. қисме аз мусофирон ба хатсайри шаҳрҳои Русия, ки феълан иҷозати парвозҳоро доранд, чипта намехӯранд, зеро мегӯянд эътимоди қавӣ барои анҷоми бемушкили парвоз дар ин хатсайрҳо ҳам намондааст. албатта ин зиёни маънавӣ ва молӣ аст. масалан, мусофирон феълан ба маблағи 5230 сомонӣ чиптаҳоро бозпас баргардонидаанд. аммо мо дар хазинаамон айни ҳол ин қадар пул надорем, ки пули мусофиронро баргардонем. тақрибан ҳамаи чиптафурӯшиҳо ба ҳамин мушкил мувоҷеҳ шудаанд. онҳо мегӯянд маҷбуранд, ки ба дигар хатсайрҳо чипта фурӯшанд ва пули чиптаи мусофирҳои хатсайрҳои лағвшударо баргардонанд. моҷарои ҳавоӣ миёни Душанбеву Москав пас аз он сар зад, ки Тоҷикистон 12 марти соли ҷорӣ ба ширкати русии Уральские авиалинии иҷозати парвоз дар масири нави Перм-Душанберо надод. русия таҳдид карда буд, ки аз чораҳои дигар аз ҷумла қатъи парвози ҳавопаймоҳои Тоҷикистонро рӯйдаст мегирад.